ассалому алайкум духтаро созед нағзен саломатиётон хубайна боз нуқтаи савдои зарин омадем иҷада бо навинкаи фасон овардагиай духтарако оз нишон метем двойка инихе куртару башкои хушру иҷа бозори корвон тарафи тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатураи нуқтаи савдои зарин як таба якта нишон метем духтаро агар ки дар навор хушру надиден пас нависен сурат мепартоянд баъд хубии кори ино даияе ки ҳама иҷо доставка доранд расиям доре на ҳама иҷо доставка доранд духтаро ина марамат ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен куҷое хоҳен доставкатон мекунанд ана якум куртаки новинкай яъне модел ё чанд сомон 220 сомонай куртарубашка ҳози ҳама аз ами куртарубашкаҳо гирифтаестай ҳисол ами тоб да буромадагиай тренд шидагиай намарамат метавонед аз нуқтаи савдои зарин аз ами намуд куртаҳои фасон пайдо кунед нархошон чанданд 220 сомон нархшам гарон нестай духтаро бинен чихе хушва агар духт дати худаш ами нарх духтуш ами қа меброя лекин бинен инай расветкашами қа фасон размерошон аз 46 то 56 ҳаст ба ҳазур метавонен интихоб кунен духтарако мана и расветкора бинен қа хуш и моделиш дигартарая иш 180 сомонай духтаро нигоҳ кунед. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз. Ман Юсупова Ситора, элитни директори компания Фаберлик, оиладор соҳиби 3 фарзанд, айни ҳол худро яке аз беҳтарин хушбахттарин зани тоҷик мешуморам. Ман 2 сол пеш дар компания Фаберлик кор ва фаъолиятро оғоз кардам. соҳиби хона ва мошини дилхоҳ шудам. имрӯз бошад кору ройгон ба ҳар як зани тоҷик меомӯзонам. кадоме ки дар командаи ман муваффақ мешавад ва ба қуллаҳои баланд мерасад, аз номи ман тӯҳфаҳои қиматбаҳо дода мешавад. ман дар компания Фаберлик дар муддати 2 сол зиёда аз 6 чек ба даст овардам ва соҳиби бисёр ифтихорномаҳо шудам. барои дар ин компания муваффақ шудан маълумоти олӣ лозим нест. забони русиро ам донистан шарт нест. занои меҳрубон, марҳамат, кадоме ки хоҳиши кор кардан дорад дар ватсапи ман нависен, якҷоя кор мекунем ва муваффақ мешавем. Прямо пришла на сцену. И сейчас я вас приглашаю наставника, у которого такие классные люди. Ситора Юсупова, пожалуйста, встречайте. Бриллиантовый директор компании. А прошлый раз... хулас беҳад хушруван ана баъд двойкову тройкои хушрувардага ино тройкашан нархошон чанда 250 будан ҳозир 200 сомон скидка. ина тройкои фасон духтаро 250 сомона ҳозир аксияда 200 сомон шудагай ана и двойкош хушруве аст ки духтаро бо расветкоша намеген аҷоиботай ино чандан 200 сомонай ҳозир бестенда духтаро расветкои хушру дора нишон метиҳан бинен мана 200 сомоне вайш тагш белмандои оригиналай ай боло бошад шифоная аз болош анамхеру башкаи фасони шифон дора 200 сомон нархшам нархи беҳтаринай инчунин двойкоҳо ё чанд ва нигоҳ кунед духтарако аксия рафтеста и двойкора диден чихе хушру 150 сомон шидан ина марамат дар кор боша я скриншот кунед равон кунед дарава как шумода доставка мекунанд ана и модели вай куртарубашкаи однотонная ай двойка будай бу духтаро дидем брукушкати дарози хушру аз и расветка ҳастай тамошо бино аз вай расветкаош ҳастай шумо нависен ва сурат мепартоянд ба ҳазур интихоб кунед нархшон чандай 200 сомон мана нигоҳ кунед дар рози хушрувай брукушкати паплинаш белмандои оригинал нархш 200 сомон цветиш қа хушрувае чи то чандай размерош размеро мешавад 46 56 а 46 то 56 размер ҳастайна ба ҳазур размеротона дарёфт мекунед ана куртаки хичон пуштагиан ям стилиш фасонак ям белмандои оригинал нархш 200 сомон духча бинен чихе хушру нежни духтаро ина оз расветкорам нишон метиҳам бинен ина 200 сомон аҷоибот фасон як бор дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тило бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин хичон пуштагиан диден чихе хушру метова ҳам 200 сомона ана и модел бо навай ям 200 сомон мана и моделам 200 сомон аз ин бо расветка ҳастай аҳа иш 150 сомон иш паплиниш 200 сомона ана баъд ҳастай инчунин анаи куртои фасон ин модел ози мода шудагая ама духтарако маладёшка мепирсанд ё чанд смеянд мана 150 сомон на расветкаҳош
расцветкаи хушрӯ дора. Размераш чӣ хела? Размерро 46-52. Ай 46 то 52 размер ҳастай. Паплинаки сабуки хушрӯ. Ана ин модель баъд новинкаш дагай ишам. Иш чанда? 150 сомон. Хоҳен мисол бантикша мегирен, кушоти хушрӯ месиша. Хоҳен инам хе моделша мепӯшен. Не вариант. 180 сомон. Ана ин варианташ бошад 180 сомон. Тамошобино ҳамҷа кадомеша дидестен аз ино бо расветка доранд. Шумо нависен сурат мепартоян интихоб кунед. Ана ипекош хушрӯе ҳаст ки духтаро и чанд сма иха моделиш фасон 180 сомон ипекай. Аҷоиб гули ипеки хушрӯ. Ана аз инам ҳам хе расветкао ҳастай нависен сурат мепартоян. Ана глянцеви ипеко бо оригиналош ё чанда? 300 сомон. Ана 300 сомон. Аз инам метавонен ки харидорӣ кунен. Аз инам расветка доранд. Нависен бо расветкаоша мепартоян. Инаи коричневиш диден. Хулас фасон. Итальянка. Ипеки итальянский. Ана ипеки итальянка духтарако аз инам расветка ҳастай. Нависен сурат мепартоян 300 сомон. Оригиналош 250 сомон. инаи моделиш бошад 250 сомон. Хулас ҳамаи ҳамино бори новинка, ҳамаи ҳамино бори хушрӯ. Ё чандан? 250. Инош 250 сомон расветка дора бо. Ана итальянка инем. Намиш фасон. 100 сомон. Итальянкаи кирта 200 сомон. Қа хушрӯвай духтарако цветаш фасонай. Ина расветкаоша бинен бо. Ина фисташкови дораву бардову дора. 8-12 ранг. Мана. Нависен равон мекунем. Қариб 8-12 ранг дора духтарако. Шумо бо нависен ваёшуна сураташуна мепартоян. Иш чандай? 180 сомон. Инаи моделам фасонака 180 сомон. Расветкаҳош ҳастай бо нависен сурат мепартоян. Ана ҳаст. 160 сомон. Ина ино 160 сомон аксаш дага 160 сомон расветка доранд духтаро. Мана расветка чанта доранд аз инам нависен сурат партоян интихоб кунен. Ана кирта почои размери калона. Ина то 62 ҳастай ай 50 то 62 метавонед размер ёбен. Доинги оригиналай нархшон чандай? 180 сомон духтарако марҳамат ина касседа дар кораи ҳами скриншот кунен равон кунен дарава как шумода доставка мекунанд. Иҷада ина бу ҳастай балшмирка. Ино тоқана 100 сомон ай духтаро нигоҳ кунен. Ина ин модель 150 сомон итальянка гиш уш 100 сомон. Ина 200 сомон ай то 64 бисёри он размерои батал мепурсанд. Ина диден то 64 размер ҳаст батал доранд. 150 бо арзон мекунем. Ина хушрӯа духтаро 150 сомон бо арзон мекардиян. Шумо нависен сурат мепартоян интихоб кунед. 100 сом. Ай и тамом шуда будай барои вай аксия 100 сомон. Ина вариант ҳаста 150 бо арзон мекунем. Ина зарда кабинет хушрӯ. Чанд 150 бо арзон мешада? Ина хушрӯ духтаро лавдомани паплини вишивкадор. Ина варианта бинен чӣ хушрӯ. Нархиш чандай? 150 сомон то размери 60 58 ҳастай. Размери калон бисёр мепурсанд. Ина духтарако ҳаст. И чанд сомай? 150 сомони диден духтарако бо арзон мешава. Мана инаи моделоям ҳаст 150 сомон. Хулас тамошобино дар ин нуқтаи савдо аз ами 100 сомон сар када кирта меёбен беҳад бо киртаҳои фасон. И боло ҳамаш 150 сомон на? 100 сомон боло. И 120 ана и гулмайдаро диден 120 сомон. Аз и гулмайда бо расветка ҳастай. На ҳозир ира бинен духтаро чӣ фасонак 120 сомони ҳамаи ҳамин 120 сомон. Мана касседа дар кора инам хеле киртако 120 сомони кардагиян дар нуқтаи савдои Зарин. Ана ин модело ҳаста 150 сомон. Мана аз инам чандта рангай. Ана ба духтаро киртои 100 сомона инами ряди болои болора нигоҳ кунен ҳамаи ҳамин 100 сомон штагай ва ё бо бисёрш кирта поча на киртаи дароза на нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино 100 сомон бо гулои ипек паплинои оригинал ка тайёр штагай 100 сомон марҳамат
бо омада пеш бинен. Агар имконияти омадан надошта бошен, нависен, суратчам мепартоян, интихоб кунен. Мана размерош кам мондаги, ино қимати будан. Аз ами ҳисоб ҳамаша ҳозир 100 сомонӣ кардагиян. Успед кунен духтарако. Иша бинен духтарако, иш ипекая. Духтуш фасон нархш чандай? 150 сомон кардагиян. Ина марамат расветкоҳош беҳад расветкои фасон доранд. Агар дар кор бошад, инорам сурат мепартоянд. Ба ҳазур бо мисол тамошо кунед, баъд интихоб кунед. Ана баъд ҳаста инаи кирто. Ё балиш меркаянд? То 64 диден? 250 сомон ба талай то 64 размер ҳаст духтаро. Аз 50 то 64 размер меёбен. 250 сомон. Ина бисёриё размерои калон мекуфтанд. Биёин нуқтаи савдои заринда ҳама намудуш омадагиай. Нархошон 250 сомон. Чӣ хеле диден? Размери калон аз ами 100 сомон сар карда дора. Мана ино стилош бо туркиян. Ина ишқшруа духтуш. 250 сомон тамошобино. Марҳамат. Кисадори хушро. Аҷоиб. Ина чанд та расветка дорад. Ана кардиганои туркӣ болопӯшои сабуки тобистона аксаши 200 сомон. Бинен чӣ хел расветкаҳои хушрӯ дора. Марҳамат, касоне ки гирифтаниян як моҳ пас шумо амира мековен, лекин нарх намеёбен. Мана марҳамат 280-300 сомон мешидай. Ҳозир 200 сомонда харидорӣ кунен духтарако, успед кунен. Ана баъд двойка доранд, киртапоча доранд. Ҳозир нишон метиҳем. Иношам ҳамаш хушрӯ. Ина биненда чӣ хел фасонакан. Нархошон чандян? Ана ино, ана моделиш 180 сомон. Ина расветка дора. Аз ино то 56 размер ҳаст. Ана ёра бинен. Инош 150 сомон. Пахтагиян ҳамаш. Ана баъд ана ино боша 150 сомон. Сангчадор, сангои хамиллион духтаро, паплинои дубайский. Ана ин моделша бинен бо чӣ хел духт кардагияй хушрӯ. 150 сомония. Ана ин қисман бинен сангчадор 150 сомон. Ина двойкаи боло ҳамашам хеле ая? О. Ва духтаро диден двойко 120 сомон шид. Мана нигоҳ кунед. 120 сомон. Кам мондагиай аксия рафтеста 120 сомони успед кунед. Ана ям 120 сомон, а? Айё чи? Иношам 120 сомон. Мана марҳамат, каседа дар корай. Биёин ин намуд 120. Ана киртапочаоша бошад 100 сомон кардагиай. Нигоҳ кунед духтарако. 100 сомон. Аҷоиб фасонак. Ина каседа дар корай. Духтуш аҷоиб хушрӯай. 100 сомон. Марҳамат, кам мондагиай аксия кардагиян. Ина и расветкашам хушрӯ. Иё размерошон чӣ хеланд? Размерошон то 54 мондагиай. То 54 мондаги будай. Мана ина то 54 размер ҳаст. Биёен айпеш бохтон бинен духтарако. Ҳамашона арзон кардагиян. Ина и стилша бинен бо платишка 100 сомон. ҳамроҳи почаш. Ё чанда? Ана абаяҳо 120 сомон болопӯшои фасон сангчадор. Бисёриҳо мепурсиданд. Ина бинен чӣ хел болопӯшои хушрӯ арзон шудагиай. Хулас як бори дигар такрор мекунем. Ин авор аз бозори Корвонай, тарафи Тилло бозор, 7-ум дарвоза, 3-ум қатор, нуқтаи савдои зарин. Марҳамат, омада бо айпеш бинен. Иҷада распродажаам дорана. Ҳам борошон арзонай, ҳам бо немхе распродажаҳо ташкил мекунанд тез-тез. Ана ми двойка чанд сом? Ва духтаракоира бинен 100 сомоне. Инами зарда диден 100 сомон. Мана иноям 100 сомона. Ана мино ҳамаш 100 сомони. Шумо мондан гиред? Мана 100 сомон. Ина духтаро киртаи фасони тигр 100 сомон. Ана ипекшам 100 сомон. Инамҷа чизе мебинен 100 сомони киртои хушрӯ хушрӯвай.
اینا اسپید کنین دخترکای خوش رو اومده ای پیش تماشا کنین با کسی که اینا میامش 100 سومیانه اینا مینو همش 100 سومونی با کسی که ای پیش میوه با میبینه خودش کسی که با اپت میگیره این نرخ باز هم ارزان تر میشوند کرتای ارزان کسی در کار باشه حتما نقطه سودای زرین بیاین هم منمود کرتورا میتونین پیدا کنین با همین نوار امروزای ما جمع بس میشود خیر سلامت باشین